ҳамин мебошад он бинои 18 ошёнагӣ ки мо ба шумо пешниҳод карданем вариантҳои сехонагӣ ва духонагии худро ва ана ин мебошад блоки А бинои 18 ошёнагӣ ва ана инаш блоки Б ва дар ҳамин блоки Б дар 8-ум ошёна сехонагӣ бо масоати 91 метри мураббаъ ва дар 18-ум ошёна бо масоати 95 метри мураббаъ ва дар блоки А дар 18-ум ошёна духонагӣ бо масоати 85 метри мураббаъро мо ба шумо пешниҳод карданем ва ин бино дар навбати худ воқеъ аст дар пушти бинои цирк. ана ин мебошад яке аз филиалҳои донишгоҳи тиббӣ дар ин ҷо роҳи соҳилӣ ва лаби дарёе ки ба тарафи ёвари асосӣ мебарад. мана ин ҷо ёвари асосӣ ва дар ин тараф дар наздикиаш мебошад профсоюз ва бинои прокуратураи генералӣ ва дар наздикии ин бино гимназияи рақами 1 барои хонандагони болои қад ва аз ин тарафаш якто боғчаи кӯдакона низ ҳам мавҷуд аст ва аз ин тараф дар пушти бинои цирк дар наздикиаш мебошад ва бонки ССБ. ҳозир мо меравем аз даруни ин хона ба шумо маълумот медиҳем ва онро ба шумо нишон медиҳем. ана ҳозир мо ворид мешавем ба ҳамон духонагае ки мо ба шумо пешниҳод карданем. чихеле ки гуфтем дар 18-ум ошёнаи бинои 18 ошёнага бо масоати 85 метри мураббаъ. ин мебошад даромадгоҳи ин хона, яъне коридор ва дар ин тараф як ҷо ҷои ташноб, ҷои ҳаммом ва дар ин тараф як ҷо ҷои зал, яъне гостиная комната, дар ин тараф як ҷо ҷои ошхона ва дар ин тараф ҷои хоб, яъне спальня. ҳозир мо ворид мешавем ба меҳмонхонаи ин хона ва чихеле ки мебинем 99% таъмири ин хона ба итмом расида шудааст ва қариб ки тайёр мебошад ва ҳар як хона дорад кондитсионер ва тиреза дорад ба тарафи берун. мана ба шумо нишон медиҳем манзараҳои аз 18-ум ошёна. ана ин тараф ҷои цирк мебошад, мана ин роҳи калон ва дар ин тараф бонки ССБ мебошад ва дар наздикии гимназияи 1 ва аз ин тарафаш якто боғчаи кӯдакона низ ҳам мавҷуд аст. ва ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем аз хонаи ошхонааш ва маълумоташро медиҳем. ана ин ҷо чихеле ки гуфтем коридори васеъ ва кушоде ҳам дорад. ана бинед ки дарҳои босифат монда шудааст, насб карда шудааст ва дар ин тараф ошхонааш мебошад. кухонни гарнитур низ ҳам насб карда дода мешавад ба соҳибхона бо газови плита, вытяжка ва дигар чизҳо. кондитсионерҳо ҳамаш насб кардагӣ ҳастанд ва кор мекунанд ва ҳар як хона дорад кондитсионерни комната, яъне ҷои насб кардани кондитсионер ва аз ин тараф жалюзи ва пардааш низ ҳам часпонда, яъне насб карда дода мешаванд. ва ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем аз хонаи хоби маъмулӣ, яъне спальня. мана ин мебошад спальняш ва дар ин тараф чихеле ки мебинем як тирезаи панорамӣ дорад ва кондитсионер ҳам низ ҳам дорад. дар ин тараф як ҷо ҷои балконча, яъне мана ин мебошад балконаш ва балконаш ҳам тиреза дорад ба тарафи берун. мана ин ҷо мебошад боғчаи кӯдакона ва аз ин тараф якто кондитсионерни комнатаи дигар ҳам дорад. марҳамат. 85 метри мураббаъ дар 18-ум ошёна чихеле ки гуфтем духонагӣ мебошад. таъмираш қариб ки ба итмом расонида шудааст ва дар ин тараф як ташноб низ ҳам дорад. ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем аз он ва термекс насб кардагӣ ва кор мекунад, термексҳои нав, унитаз ва аз ин тараф як ҷо ҷои ҳаммом ҳам дорад. мана ин ҷо ҷои ҳаммомаш чихеле ки мебинед васеъ ва кушоди бар ҳаммом мебошад. дар ин ҷо ҳаммомаш яъне оина часпонда дода мешавад. мана ин мебошад хонаи ки мо ба шумо пешниҳод карданем 85 метри мураббаъ. барои фаҳмидани нарх ва барои дидани хона марҳамат муроҷиат кунед, оварда нишон медиҳем.